Ана як 20 рӯз пештар харида будам ман. Парацетамол 2 сомону чанд дирам гирифта будам, 2 сомон гирифта буд. О, қимат охи, 2 сомон. Хаяку вобаста ай дору, ай чишай, ваеш истеҳсоли куҷоай, кадом давлатай, Ҳиндустонай, Россияй. Қимат ҳар аптекаам ранг ай магазино шудааст, як хелеш арзон медиҳад, як хелеш қимат метиҳад. Ҳар кас ҳар хел, ҳам кисат соз боша, созай, пул набоша, конечно, арзонӣ қиматиш яки форо нафора ду аста, зависит, ҳам бор мегира, бечора бор гира қимат, баъд маҷбура қимат фурӯшад. Акнун як хело мегӯянд, ки ҳам хеле қимат чиз мегӯянд. Хай, акнун дунё ҳамеҳай, иҷада ҳеҷ кас чӣ кардам, айҳоям ҳам қимат мехаранд, арҳо ҳам қимат мефурӯшанд. Не, аку зарур шуде мехарем, не ки ман аҳамият додагӣ нестам, нарху навошо муқоиса накардем. Хай, агар касал шем, вобаста ба касал шидан монад. Касал нашем, намехарем дору. Сол охир хайли азор омада, харида намешавад дорура. Бояд бихарӣ, баъди бемор шудӣ, харидан дар куре. Ман ба қариби дору нахаридам моли. Рости гап, ҳама мо, худоро шукр, зиёд саломатем. Ман айду аптек мегирам, унҷо якта таги подвала, якта дига дуруни бозора. Нарх созай, нормальный. Хеле нархи чӣ надорам. Ай дига аптекҳо фарқ мекунад. Ин дута аптека ҳар душ нағзе, нархошон нағзе. Ман мисол мумкин як 200, 300, агар ягон касал набошем, ягон касал мисол пайдо шавад, мумкин ай ҳазорам зиёд биравад, 1500 биравад, мисол яке касалӣ бошад. Е, акимани хеле шуда медонам, худо аз касал нашем, саркор ва аптеко кам дорем. Иншолло, пиёзи ҳама ҷо обод ай мерава, як бачаш дар Россия боша, худо хоҳад, иншолло, ки мехарад дорошо. Ман ба аптека сари кор надорам, дору нахаридам. Мада биёрам, фарзандом меёрам. Не ки намедонам, охи дорумон ҳамин аптека ҳамун чӯ мехарем, қариби чӣ мо ҳаст, бохтарум намедонам. Хайри, худо ягон ҷо мерасмаша, ки таваккал ба худо.